салому алайкум дӯстони азиз. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи шаҳрҳои гулхоҷа ба шумо каме ҳам бошад маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. шаҳлои гулхоҷа соли 1982 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯдагиашро дар зодгоҳаш гузаронидааст ва инчунин соли 2000 мактаби миёнаи онҷоро низ хатм кардааст. худи ҳамон сол, яъне соли 2000 ҳуҷҷатҳои худро ба мактаби олии донишгоҳи шаҳри давлатии миллии Тоҷикистон дар факултати рӯзноманигорӣ ва тарҷумон супоридааст ва соли 2004 донишгоҳро бо муваффақият, яъне бо дипломи аъло хатм мекунад. аз моҳи июли соли 2002 ҳамкорӣ бахши тоҷики радиои озодӣ дар шаҳри Душанбе мебошад. ва ногуфта намонад ки шаҳлои гулхоҷа оиладор аст ва соҳиби фарзанд низ мебошад. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин ногуфта намонад дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. хайр, то барномаҳои дигар. худованд ёру мададгоратон бод.